салом азизонам, моҳпайкар Юрова ҳастам, ҳунарманди театри ҷавонони ба номи Маҳмудҷон Воидов. Дар дасти ман як китоби аҷибу ҷолиб аст, ки ном дорад «40 қонуни ишқ». муаллифаш Алиф Шафақ. ва вақте ки ин китобро хондам, дарк кардам чӣ қадар мо бояд нисбати ҳамдигар меҳр дошта бошем, чӣ қадар мо бояд ҳамдигарро дӯст дорем, аз калимаҳои бад, аз суханҳои бад, аз рафторҳои бад дур бошем. мо бузург нестем, бузург худованди мо ҳаст ва дар ин китоб ҳамаи ин гуфта шудааст. ва гуфтанӣ ҳастам ки ҳатман ин китобро хонед ва худи шумо дарк мекунед ки ин китоб чӣ қадар аз меҳру муҳаббати зиёд аст. дили худро пок нигоҳ доред, рафтори худро пок нигоҳ доред, сухани худро пок нигоҳ доред. боқӣ худо нигаҳбони ҳар яки шумо бошад.